Апаву хоҳаро, дӯстони азиз, салому алайкум ба ҳамаи шумо. Иншоаллоҳ, ки дар куҷое ҳастен, хубу тансиҳат бошен. Хуш омадед ба канали ман. Иншоаллоҳ, ки рӯзаву намозҳои шумо қабули даргоҳи ҳақ бошад, иншоаллоҳ. Дар васфи Рамазон як шеъри зебое ҳаст, ки як байти зебо аст, ки ман шунида будам. Мегӯяд, ки моҳи Рамазон асту сафо омадааст, бар хонаи дил нуру зиё омадааст, аз суфраи мо бӯи биҳишт меояд, ин суфра зи даргоҳи Худо омадааст. Худованд барои ин ки хубиҳоро ба мо ёдоварӣ кунад, моҳеро дар назар гирифтааст, моҳе ки дар он зиёфате ба по мекунаду мо бандагон меҳмони ӯем. Дар ин моҳ Худост, ки бо ишқ аз мо пазироӣ мекунад, то мо хубиҳоро аз ёд набарем. Дӯстони азиз, имрӯз ҳамроҳ хостам, ки як намуд котлети осон бо чизҳои дастрас ва камхарҷ тайёр кунем, ки иншоаллоҳ, ки дар Рамазон, дар ифтор, дар саҳар нӯши ҷон кунеду моро ҳам дуо кунед, аз дуои хубатон бенасиб нагардонед. Иншоаллоҳ, дар идома бо ҳам мебинем. Хуб, дӯстон, дар инҷа ман картошкаро ҷӯшондам, паст кардам ва баъд аз ранда ё ки тёрка гузарондам. Баъд ҳамин хел приправаҳоро илова мекунам. Ҳаминҷода паприка, қаламфур, мурч, намедонам, ин хел приправа, намак, чӣ чизе ки ҳастак, чеснок, пудраи чеснок аст ё ки худи чеснок аст, сабзавот, сабзавоти хушк ё ки сабзавоти тоза ва куркума. Баъд аввал равғана меандозем, камтар чӣ шавад, мулоим шавад. Баъд ҳамаи ҳамин приправаҳоро илова мекунем. Хуб, духтаракҳои азиз, баъд ҳамаи ҳамин чизое ки илова кардема, хушрӯ омехта мекунем, арала мекунем, барое ки ҳама ҷош маззадор шавад. Баъд аз ин ки хушрӯ ҳамаро омехта кардем, баъд тухма меандозем. Нигоҳ мекунем, ки ба ҳамун нисбати ҳамун чизое ки дорем, картошкае ки дорем, тухма меандозем. Ман, мисол, дар ҳамин панҷта тухм андохтам. Баъд ҳамхел хушрӯ омехта мекунем ҳамаша ва баъд аз он ҳамхел дар даруни равғани доғ, ки ҳарорати боло қатъи доғ шидагиай, ҳамхел мепаземша. Қошуқ қошуқ андохта мепазем. Як тарафш сурх шуд, тарафи дигарашам мегардонем, сурх шуд, тамом, мегиремша. Тамом, осонак, камхарҷай. Картошкаву тухму приправа дар кор дора, ягон чиз зоитӣ не. Хай, бо чизои дигаам одам хост, метавонад ки андохта. Масалан, баъзано нахӯда осиёб карда меандозам. Баъд хеле чизои дига мешавад дар дарунаш андохта. Орд ҳамроҳ мекунам, ҳар чизе. Ман хостам, ки камхарҷу осон шавад, ҳамин хел барои ҳамун баъд чизои камтарин ва дастрас тайёр кардам. Шумо метавонед бо чизои дигаам илова кунед, фақат бояд нигоҳ кунед, ки ҳамон нисбати чизош ба ҳамдига туғрӣ бигира. Агар ки туғрӣ нагира, чӣ мешавад? Намепазад, мерезад дар роған ё сахти бад меояд, дарунаш намепазад. Ҳама хел. Хулоса, дӯстони азиз, агар ки видео дар шумо маъқул шуда бошад, лайк кунед, подписаться кунед, канали маро дастгирӣ кунед. Иншоаллоҳ, ки ҳама хел рӯз ба рӯз бо влогҳои беҳтарин, пухтупазҳо, иншоаллоҳ, чизҳои дастрас, осон хел нишон медиҳем, иншоаллоҳ. Ин чизе нест, ки касе надонад. Шояд ки хело ҳастанд. Ман просто хостам, ки хай, бо касе агар ки надонад, чизи нав ёд гирад. Барои ифтор, барои саҳрӣ бисёр чизои аҷоиб аст. Инҷо да ман шавҳар ман гуфтам, ки ҳами хел чӣ кина, нишон диҳа, ки чӣ хел хӯрда мешавад. Баъзано ина ба худша тоқа мехӯранд, баъзано дар нон шакида мехӯранд. Ман худам дар қабати нон мемонам. Рости гап, ин хел ба фикрам, ки бамаззатар мешавад. Иштиҳои таом. Дӯстони азиз, то видеоҳои оянда Худо ёру нигаҳдори ҳамаи шумо. ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. Allah ndo ametukuka nasi twalitambua, tena ye amesifika, hilo tunalijua. Mja abudu rabbuka, usije kajutia. Mja abudu rabbuka, usije kajutia.